ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш таҷи. дӯстони азиз, дар имрӯз навбор бошад боз 12 хонаи дигар нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. хонаҳои арзон ва хонаҳои тариқи кредитам ҳастанд. квартираҳои фурӯшӣ ҳастанд аз шаҳри Душанбе арзон, заминҳо ва хонаҳо аз территорияи шаҳри Бухтар, Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Турсунзода ва аз шаҳри Хуҷандам ҳастанд. Бардрон ва хонаҳои тайёр бо тариқи кредит қарзам ҳастанд ва вариантҳои алиша ба мошина мешавад. барои ҳамин навори моро то охираш тамошо кунем ва видеонавори мо лайк гузорем ва дар комментар нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартира дар кораем. мо дар видео оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. агар шумо хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед, ин намхе сурат маълумотро роя кунед дар номери имо WhatsApp. мо дар видео оянда фурӯшта рекламада мегузорем. курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 147 сомону 50 дирҳам. мо бошад навора сар мекунем. то охираш тамошо кунед, лайкора ва обунашро фаромӯш накунед. рафтем. Якм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ дар кирпични гуфтагаса пеши мактаби 4 мегад ай канал боло. ноҳияи Рӯдакӣ Ленинский район кирпични пеши мактаби 4 мегад ай канал боло бадрон. ҳамагӣ 3 сотиқ замин дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёра бадрон ки якта кӯхунӣ, ҳоҷатхона, баня мегад дурунштай. хона дӯстон под абои тайёр аст дар тирезаҳои нав часпондагӣ. инам хел проектай. ин хона фурӯхта мешавад бо нархи 120 000 сомонӣ бародарон. бо арзонтар ҳам мешавад мегад тариқи кредитам дода мешавад мегад соҳибшон ва ба мошина мегад иваз мекунем. кадоми хоҳад сумкати арзонтар, кадоме ки тариқи кредит хоҳад мегад кредитам метия мегад. ягон мошина боша мегад алиш мекунем. бо ҳамхали хона бо чанд тариқа вариантҳошам ҳаста, яъне ки бо дигар хел стило, дигар хел мисол ремонто кати бо дигар хел мисол чиам ҳаста. чанд намуд вариант доранд. ин ҳамин рақамошон позитсияни кор мегад тариқи кредит, тариқи вариантҳои алишӣ, ҳама намуд вариант доранд. кадоми сумката мегира арзонтар метавад. марҳамат дӯстони азиз, марҳамат дигар маълумотои пурраша аз ҳамин рақамҳо занг зада гирем. дуюм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст. дӯстон, инашам аз территорияи Рӯдакӣ аст ки дар лаби роҳи калон да мегад. дӯстони азиз, синни кирпични ва роҳи мошинбозор мегад соҳибшон. ноҳияи Рӯдакӣ Ленинский район лаби роҳи калон кирпични мегад ва роҳи мошинбозор. ҷои бениҳоят хуба мегад соҳибшон. ҳамагӣ инашам 3 сотиқ замин аст ки 3 дар хона кардагӣ тайёра ки бадар обсвет дорад. ошхона, баня, ҳоҷатхонамаш отделни ҳастае. гирди хона полни худ маҳкам рӯи ҳавлӣ битон кардагӣ. пешхона ҳастаи мисол навез ва дарахтони мевадиҳанда дорад. бениҳоят мегад ҷои хуб аст дӯстони азиз ва обшам қатъи соид мегад пансияни ҳаста. чӣ хеле ки дар навори дарони хонаҳо мегад ремонт дорад. сарошона фурӯхта мешавад бо нархи 190 000 сомонӣ. бо арзонтарам мекунем мегад рақамҳои тоҷикистоншон мегафона кор мекунад ва рақамҳои россия аст. дар рақамҳои россияшонам WhatsApp пайваст доранд. ина хонаи тайёр ҳамаш қоидавӣ. марҳамат дигар маълумоти пурраша гиред. сароша мегад бо арзон мешавад. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар аэропорт гуфтагаса соҳибшон. шаҳри Душанбе наздики аэропорт. як хонага квартира аст ки дар 13 мошина қарор дорад. 42 квадрати метра обсвет аст. ошхона, баня, кӯхунӣ дорад. доми нав аст ки уже омодаи одамо зиндагӣ доранд. ҳамин квартира мегад бо ҳамаи чизи чораш мегад савдо мешавад, яъне ки дар нархи гуфтаашон. дӯстони азиз, дар дуруни хона мисол десен хайнам хали спални мисол қолин, палас, темис, кондитсионер ҳама чи дорад. бо ҳамаи чизи чораш мегад соҳибшон срочна бо нархи 263 000 сомонӣ. нашуд арзон каданша ягон чи гуфтагӣ нестан. хай инаша худатон аниқ када мегирен. 263 000 сомонӣ аст. бардор ремонти замонавӣ бениҳоят ҷои хуб дай. инам хали мисол мағоза, ҳамихи аптека, мактаб, ҳамин чизо ҳамаш дар назди квартира аст мегӯяд соҳибшон. ҷои хуб аст. марҳамат дигар маълумотша занг зада гирем. шумо дам агар ҳамхали квартираҳои фурӯшии хона, замин, мошин чизе ки барои фурӯхтан бошад, инамхе сурат маълумотшо бекунем. мо дар видео оянда фурӯшта мегузорем. лайкотона фаромӯш накунед ва навори моро дар WhatsApp имо поделисаш кунед. чорум хонаи фурӯшии назди ҳавлиги аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Фархор дар ҷамоати деҳоти Баҳористон гуфтага аст соҳибшон. хоб ҷамоати ватан ва участкаи лелина мега соҳибшон. номи ҳозираш мега Баҳористон. ҳамагӣ 8 сотиқ замин маҳсулат дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёрай. якта ошхона, баня, кӯхуна дорад. хай ремонти хона средния мисол барои деҳот, барои ҳамин хел мисол ноҳиявӣ зиндагӣ кардан мешавад. дарахтони навниҳол гирдаш маҳкам осветам дорад.
хай маълумоти пурраша аз худашон мегиред. нархи хона мегӯяд 90,000 сомонӣ аст мегӯяд. срочно сум дар кора бо ягон сум муомила мекунанд. аз ноҳияи Фарход дӯстони азиз, яъне ки номи ҳозираш Баҳористон мегӯяд соҳибшон. 90,000 сомонӣ нархи хона. хонаи арзон омода ва тайёр. марҳамат ҳақиқатчон бо гап занед дигар маълумоти пурраша гирем, боз камтар дигар муомила мешавад. ба шумо чӣ хонаи замине ки чизе ки дар кора дӯстони азиз дар комментария нависед. ҳам хонаи гуфтагишон мо ҷудо карда баҳри шумо видео карда пешкаш мекунем. панҷум квартираи фурӯши навбатӣ аст дӯстон. ин нашам аз шаҳри Душанбе аст ки дар райони Фирдавсӣ поёни Корвон гуфтагӣ аст Бадрон. аз роҳи Калон мегӯяд наздик мегӯяд то 500-700 метр мегӯяд то хонаи Бадрон азиз. ҳамин хел гуфтиянд. пеши домда мегӯяд мактаб наздик аст. ҳама чӣ ҳаст Бадрон. обшим поёни Корвон мегӯяд 500 метр 700 метр роҳ мегӯяд ҳамагӣ. якхонага квартира аст Бадрон. дар якум мошина қарор дорад. 40 квадрати метр. бо обсвет таъмин аст. ошхона баня кухни дорад. хона мегӯяд ҳуҷҷат дорад мегӯяд 100% мегӯяд срочно фурӯхта мешавад бо нархи 180,000 сомонӣ. боз мегӯяд муомила мекунем мегӯяд срочно сум дар кора. ҷои хуба мегӯяд лаби роҳи Калонда мегӯяд наздика. ҳамагӣ мегӯяд то ҳамин бозори Корвон мегӯяд аз хона 500 метр мегӯяд роҳ аст. дӯстони азиз хай бо аниқ қада гирен. одамоне ки наличи мехаранд мегӯяд бо арзон мекунем 180,000 сомонӣ. бардорем инҷа кухни баня ҳамаш дар бо мисол дар болои ҳамун сурatoш навистагаи марҳамат занг занед. шашум замини фурӯши назди ҳавлигӣ аст дӯстони азиз. қарор дорад дар шаҳри Кӯллоб дар маҳаллаи Мирзо Турсунзода гуфтагӣ аст хобдеҳаи Гулбоғ. ҳамин хел маълумото наистиянд. шаҳри Кӯллоб маҳаллаи Мирзо Турсунзода ва Гулбоғ. ҳамагӣ 8 сотиқ замин дорад ки як дар хонаи веремика дӯстони азиз ки дар инҷа об свечам аст. гирдашда одамо зиндагӣ доранд. дар инҷа асос ҷои замини холигӣ дорад ки барои хона кардан яки якта веремика дора мегӯяд соҳибшон. срочно мефурӯшад мегӯяд бо нархи 30,000 сомонӣ. бо ягон сум мегӯяд муомила мекунад. рақамошо навистага аст. вавилон кор мекунад. одамоне ки мегӯяд намехарад беҳуда мегӯяд нороҳат накунанд. шаҳри Кӯллоб маҳаллаи Мирзо Турсунзода 30,000 сомонӣ 8 сотиқ замин бардорон. марҳамат дигар маълумотша гирем. шумо дам агарам хали заминҳои фурӯшии хона квартира мошин бошад барои ҳамин ақиб намонед ва суратоша роя кунед. мо инам хел фурӯшта мегузорем. лайкора занед навора падисаш кунед. ҳафтум квартираи фурӯши навбатӣ аст Баҳодор. ин нашам аст аз шаҳри Душанбе аст ки дар 65 микрорайон гуфтагӣ аст соҳибшон. якхонага квартира Баҳодор ки дар якум мошина қарор дорад. 27 квадрати метр бо обсвет таъмин аст. ошхона баня кухни дорад. наздики домда мегӯяд дута мактаб аст мегӯяд ва дута садик мегӯяд наздики поликлиника ва торговый центр мегӯяд сиёма. яъне ки ҷои ҳамин мисол супермаркети Калони сиёма мегӯяд наздика 65 микрорайон ҷои хуба мегӯяд соҳибшон. ҳамагӣ бо нархи 230,000 сомонӣ мегӯяд фурӯхта мешавад. боз арзон мекунем. хона мегӯяд хай кушод ва ремонтшам кардагӣ аст. барои зиндагӣ мешавад. 230,000 сомонӣ бадорам бо арзонтар мешавад. якхонага якум мошина 27 квадрати метр. об свечам ҳаст. марҳамат хай маълумотои бештар ва аниқташа аз рақамошон гирен. ҳамин лайко бепула фаромӯш накунед. гузоред чӣ хонае ки шумо мехоҳед. мо ҳамун хонаи гуфтагатон нависем. мо агар ки ёфтем пешкаштон мекунем. хонаи фурӯши назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон. қарор дорад дар шаҳри Бохтар дар ноҳияи Сарбан гуфтагӣ аст. номи ҳозира шаҳраки Левакан мешавад азиз. наздики аквапарк гуфтагӣ аст ва аэропорт. қариби аквапарк ва аэропорт мегӯяд соҳибшон. ноҳияи Сарбан. ҳамагӣ 8 сотиқ замин дорад ки 4 дар хона кардагӣ бадро якта калидор навес ошхона баня кухни дарахтони мевадиҳанда ва термис ҳам мегӯяд дорад. хонаи навсохта мегӯяд бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш срочно мегӯяд мефурӯшад бо нархи 180,000 сомонӣ. боз мегӯяд муомила ҳам дорад мегӯяд омода аз пеш бирем мақолтон шед савдо мекунем. хай ҷои хуб да мегӯяд соҳибшон. ина рақамошон мегафон аст кор мекунад. дӯстони азиз шумо дам ҳамин хел хонаҳои фурӯшӣ бошед дам хеле сурат гирифта ки видео карда партоед дар номари WhatsApp имо мо рекламада мегузорем. фарқ надорад мошин аст мисол хонаҳай квартираи мағозаи чизе ки набошад инам хел фурӯшта мегузорем. лайкора гузоред аз хотиритон набояд монед. квартираи фурӯши навбатӣ аст дӯстон. қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Сино гуфтагӣ аст. военный городок канечкаи маршруткаи 58. духонага квартира аст ки сехонагаш кардага дӯстон аст ки ҷои пентхаусам дорад мегӯяд пентхауси 4 ба 5 мегӯяд ранги мисол далез яъне ки ранги веранта.
обшим се хонага ҳисоб мехӯрад. Дар даҳум ошина қарор дорад. 67 квадрати метр бо обсве таъмин аст. ошхона баня кухнӣ дорад. хона мегӯяд бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ. қатиш мегӯяд термикс дорад, кондитсионер аст, стиральни машина автомат ва холодильникам ҳаст. срочно мегӯяд мефурӯшад бо нархи 330 000 сомонӣ. бародарон, бо арзон ам мешавад. дар наздикиш мегӯяд ҳама чӣ ҳаст. мегӯяд соҳибшон мактаб, мағоза, ҳама чӣ. даруни хонаҳо мегӯяд 6x5, инам хали 4x5, инам хали мегӯяд дарунашон калон. 67 квадрат мегӯяд се хонага мегӯяд. мисол қатиш стиральни машина, ҳамихи холодильник ҳамишорам ҳисоб кардам. нархи квартира гуфтум 330 000 сомонӣ. боз муомила мекунем мегӯяд соҳибшон дар назди хона. рақамои телефоншон мегафон аст. кадоми шумо харидори аниқ бошед, марама дигар маълумотша занг зада пурсед. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри ваҳдат гуфтага аст. соҳибшон дар маркази шаҳр мегӯяд наздикии мактаб, боғча мегӯяд соҳибшон. маълумотҳои бештар аз соҳибашон. духонага квартира аст ки дар дуюм мошина қарор дорад. 50 квадрати метр бо обсве таъмин аст. ошхона, баня, кухнӣ дорад. доми навай мегӯяд лифтам дорад, мегӯяд кор мекунад. пеши домда мегӯяд мактаб, боғчаи кӯдакон аст. мегӯяд хона мегӯяд бо ремонтҳои замонавӣ таъмин. бениҳоят мегӯяд ҷои хуба мегӯяд соҳибшон. кадом метавонед агар нафаҳмед бо хайқатшон гап мезанем. ҳамин квартира мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 295 000 сомонӣ. мегӯяд нархша бо арзонтарам мекунем. мегӯяд одамони хариду наличи аз пеш омада бида мегӯяд савдо мекунем. 295 000 сомон. бадор азиз, духонага дуюм ошина 50 квадрати метр. хайр дуруни хона термис ҳамаш ҳаст. қоидави аст. дар омада зиндагӣ мекунем. чӣ хонаи квартира ки замине ки мехарем дар комментар нависед ки аз кадом территория ба шумо дар кор аст. мо ҳам гуфтаги шуморо ҷудо карда видео карда пешкаштон мекунем. фақат шумо лайкро занед, дариқ надорем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри бохтар дар тец гуфтага аст. соҳибшон шаҳри бохтар, қурғунтепа, яъне ки центра мегӯяд, яъне ки тец дабадрон. духонага квартира аст. дар сеюм мошина қарор дорад. 40 квадрати метр обсвед аст. ошхона, баня, кухнӣ дорад. доми нав аст ки уже одамо зиндагӣ доранд. ремонтҳои замонавӣ кардагӣ. лифтам мегӯяд дора кор мекунад. центри шаҳра мегӯяд бинои нав, ҳамаш қоидави замонавӣ бо сифотҳои баландкатӣ. срочно мегӯяд мефурӯшад бо нархи 250 000 сомонӣ. бародарон, бо арзонтара мешавад. дуюм ошина духонага, сеюм ошина 40 квадрати метр бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ омода ва тайёра. ина рақамо мегафоншон нависагаста кор мекунад. марама дигар маълумоти пурраша гирем. одамоне ки мехаранд мегӯяд бо ягон сум муомила мекунем. дастсрочно мегӯяд соҳибшон марамат. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри хуҷанди бостонӣ дар сирдарё гуфтагӣ аст. кӯчаи руставели гуфтагӣ аст. соҳибшон руставели ҳамин хел аст. доми 4 мегӯяд сирдарё. се хонага квартира аст ки дар якум ошина қарор дорад. 54 квадрати метр бо обсве таъмин аст. ошхона, баня, кухнӣ, термос, кондитсионер ҳама чӣ дорад. нагуфтям ки чиша қатиш метия наметия, инаша аниқ карда мегирем. фақат мегӯяд одамони харидор боша, арзон мекунем. ин квартира вариантҳои алишӣ ҳам дорад. нархи квартира мегӯяд 240 000 сомонӣ. бародарон, бо арзон мешавад. як хонагаам боша мегӯяд ба як хонага алиш мекунем. ба як хонага мегӯяд алиш мешавад, яъне ки вайша маслиҳат мекунем. кадоми сумкати мегирад бо 240 000 сомонӣ арзон мекунад. се хонага якум ошина бо нархи 240 000 сомонӣ. марама дигар маълумотҳои пурраша аз соҳибашон гирем. дӯстони азиз, шумо агарам хали квартираи фурӯшии хона, замин, мошин, чизе ки барои фурӯхтан бошад, сурат маълумот шурӯъ кунем, фурӯшта рекламада мегузорем. ин бо 12 хонаи фурӯши мо. то видеои оянда худо нигаҳбонтон.